ман Маҳноз ном дорам. мехоҳам суоли маро ба Гулдона диҳед. Тезтар шук кун, аз ту халос шавам. خودش اول شو کنه کامنتر نویسنه بس کنه با من. дар комментария навишта шудааст писарат розӣ аст ки шавҳар кунӣ. чаро ту ҳолшо намекунӣ? ягонта ёш гуфтисти? мегӯянд ки як кавалертона дугонаи ҷонитон ки вай ҳамсароянда аст кашида гирифтааст. рост аст? аз он ки бешавҳар мондед Дон Жуанро аз даст додед ғамгинед? هر روز زنگ میزنه نمرای تو در تلفن شوی من تو کی تو میگم من سیدن یا من نمیرم نه پل قطع میرم نه بپل. Гулдона чанд бор шукадагӣ? 100 تا. از در بیرون یک سامان از در درون 3 سامان هم خیلیه. نمیدونم بوز به شوهر موندم. داروهای الهدایه به نمود کپسولا و روغن که حتی حبیب نورمگامدوف توصیه می‌دهد به شما پیشنهاد می‌کنیم که برای نصف کردن کرم، برآوردن ریش و مویسر و پروتئین BCA، زیاد کردن وزن بدن، درد معده و بیضوریتی، داغ‌های سفید پوست و خوبتر کردن بینایی کمک می‌کند. دستفکه به تمام شهرهای روسیه. در شهر مسکو و سنت پترزبورگ آفیس‌های کلانی این شرکت قرار دارد. رقم‌ها برای تماس در روی اکران. як ҷаҳон саломи гарм баҳри шумо тамошобини азизи канали Меҳробпуро. банда бо барномаҳои ҷолибу тамошобоб бо шумо ҳастам. Рустам Азимӣ. меҳмони навбатии мо боз ҳам як сароянда, як гулдухтари зебои саҳнаи тоҷик, Гулдона Алиёрзода, ки ҳамагон дар шабакаҳои иҷтимоӣ хуб мешиносанд, клипу наворҳои ӯро тамошо мекунанд, аз барномаҳои ҷолибаш лаззат мебаранд ва боз ҳам хоҳишу дархости эҳсон буд ки мо Гулдонаро ба барнома даъват кунем. барномаи мо рӯбарӯ бо ситора ном надорад. барномаи мо ҷавоб ба комментария ном дорад. ва Гулдонахон ана ҳамон ҷавобҳое ки дар таги видеоҳояшон навишта шуда буд ва ҳама он шарҳу комментариҳое ки бобати Гулдона навишта шуда буданд, мо якояк онҳоро ҷамъ кардем ва Гулдона ошкоро ба ҳар як комментарии шумо посух мегӯяд. хушомадед. سلامت باشین، زنده باشین. سلامی خود رو با همه تماشاگران مخلصان کانال Меҳробпуро میرسانم که مرا دعوت کردین. мо низ хурсандем ки шумо сухани моро рад накарда вақти қимати худо дариғ надошта меҳмони барномаи мо гаштед. аз суолҳои мо намеранҷед, барои ки унҷо ҳам таҳқир ҳаст, ҳам саволҳои ҷолиб аст ва ҳам секретҳое ки то имрӯз мухлисонатон медонанд дар ин ҷо навиштааст ва мо мехоҳем ҳақиқаташа баҳри бинанда гӯед. розиед? بله. суоли якумро шурӯъ мекунем. Гулдона мегӯянд ки ба журналистон пул дода ба барномаҳо меояд. рост аст? و شما نمیدونین؟ не. ژورنالیست رو یکم شمایین. شما باید بدونین که نه. не ман ба пул надодед. сафи журналистон дар Тоҷикистон ниҳоят зиёд ҳастанд, блогерҳо зиёд ҳастанд. шумо ба ҳар як барнома инҳо рафтан пул медиҳед? کارای من یکم سرشوی برنامه شما شروع کردگی است. албатта аз ман. ما سوم ندادیم. ندادیم. یکم کسی ندادیم سوم. значит бе пул меояд. ва ин буд ҷавоби Гулдона ба суоле ки як нафар мухлисашон дар комментария навишта буданд. суоли дигар ин аст. дар барномаи Абдураҳмон Акмал Ҷумаев ба Дон Жуан занг зада мегӯяд ки Гулдонаро ман мегирам, аммо ӯ отказ мекунад. чун дар барномаи мо ӯ қоил шуда ба шумо занг зада буд ки Гулдонаро як ҳафта пас хостгорӣ мекунам. чӣ шуд ки якбора Дон Жуан ба отказ кардан рафт? نمیدونم باز به شوهر موندم. яъне шумо байнатон ягон ҷанги ҷанҷон шуд ё ки ҳамсараш ба шумо занг зад? чӣ шуд? یکم که زنگ زد. аз он ки бешавҳар мондед Дон Жуанро аз даст додед ғамгинед? نه نبرد. бар қасди ӯ киро гирифтан мехоҳед? بر قصدی وای هیچ کارا نمیخوام. боз бешавҳар, боз ҳамон ҳолати пешина, боз ҳамон сарфу хароҷотҳои بیهوده. суоли дигар чунин аст. мегӯянд ки як кавалертона дугонаи ҷонитон ки вай ҳамсароянда аст кашида гирифтааст. рост аст? بله. махфӣ набошад кист? هم دلتون آگاه کیسه اموال. вале ман аллакай дарк кардам ки ин сароянда ки аст, вале мехоҳам ҳамин қадар гӯям ки муносибати шумо баъд аз он ки фаҳмидед ки он дугонаатон бо дӯстдоштаатон рафту омад дорад, чӣ шуд? қатъ кардед? аллакай вай هم قطع کردیم ما هم قطع کردیم. همه کسی قطع شدیم. روی خط سیاه پرتافتم. яъне ки дигар отношение нест. оҳо, нафароне ки ошиқи Гулдона Алиёрзода ҳаст, тавсия медиҳем ки айни ҳол Гулдона Бону халастой ҳастанд. ба қавле
метавонед бемалол занг занед, дивижене кунед ва ё ба ягон тарабхона равад кунед. дар комментария навишта шудааст: писарат розӣ аст ки шавҳар кунӣ, чаро ту ҳол шу намекунӣ? Ягон та ёш кофтисти? Не, оли накофтистаму абдурахмон ба шавҳар дода натонист. ҳамин рустам шумо шавҳар медиҳед мара чи? дар комментарияи дигар навишта шудааст: рост аст ки як мухлисата то уметӣ. як мухлисато навиштааст ки то ҷое медонам Гулдона мухлисоша то уметияд. яъне дар ҷойҳои дилхушӣ чанд бор дидам ки кабина ба кабина рафта бо онҳо чақчақ мекунаду номероша метиҳад. Рост аст? номерои ма дар ютуб аста, ман номерома ба ҷо карда наметонам. баъд уҷа ҳамаро ба як чашм нигоҳ мекунам. уҷа нестае ки як одама нигоҳ кунӣ як одам қатъи гап занӣ. уҷа барои ман ҳамаш яга, ҳамаш барои ман мухлиса. дар ин ҷо навишта шудааст: мо як гурӯҳ мухлисони Гулдона Алиёрзода ҳастем. борҳо ба ӯ менависем, борҳо ба ӯ комментария мекунем, вале ӯ вақт намеёбад ё моро назараш намегирад. мехоҳем ки Гулдона дар ин ҷо посух гардонад. чаро ба суолу ба навиштаҳои ман ҷавоб намегардонад? мухлиси шумо аз Федератсияи Русия. барое ки ман якта ҳастам, мухлисони ман бинандагон тамошобинон бисёранд. хай хелиш мухлис, хай хелиш мухлис нест, хай хелиш занг менависанд, салом шонда ответ будам, баъд гапа кашонда то куҷоҳоро мебаранд. ба ин хотир фақат дилак мезанем ки мақсад саволи шумо ба дасти ман расид. ягон маротиба шудааст ки ҳамсар ва ягон ошиқи ҳамон нафарон ба шумо занг зад таҳдид карда бошад ки ба шавҳари ман ё ба дӯстдоштаи ман? ҳар рӯз занг мезана: номерои ту дар телефони шӯи май, ту кӣ? То мегӯм шӯи ту кияй? фалон фалон. хоҳарҷон, апаҷон, ман на шӯта мешиносам на худой шӯтон маслиҳат пурсем. мумкин ягон диск аз ютуб гирифта сахранид када. мумкин ягон тӯйдор бошад барои даъвати тӯи маъракаҳояш шуморо сахранид када бисёр бошад. одамо аз ютуб тамошо мекунанд, номерои ман мебарояд поёнда, мегиранд сахранид мекунанд, занг намезананд. баъд аз дасти заншон меғалта ва маро занг мезанад. ҷангу ҷанҷолу вохӯриву рӯканиву муканӣ ҳам мешавад? телефон мекунад, таҳдид мекунанд, механдам. ман уҷо омӯхта шудагиам. омӯхта шудам ва дигар аҳамиятшон намедиҳам. меам хоҳарҷон бадтар занг мезанам, мегӯм дигам қатъ занг зана намегӯям. ташаккури зиёд. агар ин суолро мо нахонем, ин мухлис гуфтааст ки аз шумо сахт меранҷам. ин нафар менависад: ҳами Гулдоная мардакбашара гӯем хато намекунем. росташро гӯед. характери мардона доред? барое ки ман ягон сирри пинҳонӣ надорам, ҳамаи барномаҳода ҳақиқата гап мезанам, ранги мардак борин гап мезанам. ба ин хотир мардум мара мардак қабул кардагиянд. дуруст аст. агар свидания фарёд кунем, бо пул меоед ё ҳамчун қадри мухлис гуфта даъвати моро рад намесозед? свидания читари свидания? свидания чанд намуд мешавад? свидания ошиқӣ, свидания барои тӯй. ман свидания умуман намерам, на пул қатъ меорам, на бепул. як нафари дигар ки духтар мебошад навиштааст: ман Маҳноз ном дорам. мехоҳам суоли маро ба Гулдона диҳед. тезтар шу кун, аз ту халос шавам. худш аввал шу куна, комментария нависана бас куна ба ман. ай дум бивай ман шу мекунам. одами шудор да комментария намешинохӣ. ман ха медонам. инава шу надорам да комментария да ютуба мешинам. мумкин шу кунам, мехоҳам ки телефонам ай дастам бикаша бигира, хонашин кунам, ман ризо ҳастам. ташаккури зиёд. аллакай ин духтарак Маҳноз ҷавобишонро гирифтанд. як нафари дигар Адиба навиштааст: ман фикр мекунам ки ҳама он нафароне ки гапҳои қабеҳ ё ки гапҳои тунд мезананд аз ҷинси занҳо ҳастанд. мардҳо бошанд фақат шуморо таъриф тавсиф кардан, занҳо ба қавле таҳқир. дар ин ҷо гуфтааст: Гулдона чанд бор шукадагӣ? 100 100 шу кардам, бо 101 кофтестам. хай иншоалло насиб меёбед. Гулдона росташро гӯед, бепул монед, дар дек хӯрок набошад, чӣ кор мекунед? ролтон мехӯрам.
ва чанд бори хел ҳодиса шуд? ҳар рӯз ролтон мехӯрам ба чо казаш. Чӣ хел шумо як сароянда даромади хуб мегиред туи ман маъқул мефурам аму чиза мефурам ки бахӯрам. Мада маъқулай. яъне Гулдона мисли дигар сарояндаҳо тарабхона ба тарабхона вип ба вип гаштан одат надорад ва ҳар чизе ки имрӯз тоҷикони мо Бале. истеъмол мекунанд онро мехӯред. як нафари дигар навиштааст: ягон бор дар роҳ мошинатон вайрон шудааст ва дар он вақт чӣ кор кардед? Мошинам балонаш кафидагӣ. шаб буд, рӯз буд? Намози шом буд. Чӣ кор кардед? На балон афровардам, дамкарата бардошт истадам, як шафёр ман кард, омад мара кӯмак кард. Бачаи ёш Бача ёш буд. гап дод? Не гап надод, шамол буд, намедонам, нафаҳмидам гап дод надод. Рақамаи телефонтон пурсид? Не напурсидам. раҳмат гуфте? Раҳмат гуфтам. ташаккури зиёд. ягон маротиба назди ҷодугар рафтаед? менависад Адиба. Адиба кӣ бошад ки ин қадар шуморо? Худаш ҳамқи чизо хабар дорад. Ма вақт надорам. Вақт надорам ки хоб кунам иқа асабам мондааст. Кору бору зиндагӣ, ташвиши зиндагӣ қатӣ. Ҷодугараш чие вафшем худаш? вақти ба хонаи ҷодугар рафт. Ҷодугараш чие? Яъне Ҳам ҷодугарда боварӣ дорем? Ма умуман боварӣ надорам. ман ҳам ҳам як хел одамое ки шаклаш ҳамин шайтон монанда, ҳамда ма боварӣ надорам ҷодугари сибист. дар дастони худ ягон мӯҳраи чашмӣ барои чашм нарасида Ягон чӣ надорам. тамгу тиллое ки мебинем дар дастони Ин шумо, тиллоа. як кас навиштааст ки бужутерия аст, як касе навиштааст тилло аст. Шумо чӣ мегӯед? 10 сомонои коргон аст? 10 сомон не, 3 сомон. Аз дар берун 1 сомон, аз дар дурун 3 сомон ам хеле. тилло гуфтед а? Ба тиллоа. Аҳа. як нафари дигар навиштааст: як мужики данғарагӣ кати мегардӣ, меган рост аст? Не. ман мухлиси барномаҳои Гулдона Алиёрзода мебошам. дар бисёри комментарияҳо Гулдонаро ҳақорат мекунанд. ба онҳо чӣ посух гуфтан мехоҳед? Ягон посух гуфтан нестам. Хай бекорам, дига чикор кунам бечоро? Он бинависан. Комментариёро нанависам, бо ман зиқ мешам. Мегӯям чӣ ба мара мардум тамошо накардистай? Ман ба чашми мардум дур шудам, мегӯям мара хубам бинависа, ман қабул мекунам. Гандаам бинависа, ман қабул мекунам. Барое ки ҳамун чиза мо одат кардем. яъне ки лаззат мебаред аз навиштани онҳо. Вале ҳамин одамда дар кор будам да навистай. Агар одамда дар кор намешидам наменавис. Значит ҳамин одамда дар кор будам ки ҳақоратам мекунад ёки гапи хуб мегӯяд. Агар гапи ганда мегӯяд, хубам мегӯяд, значит ҳамин одамда ман дар корам. ташаккури зиёд. ин суол аз номи канали Меҳробпуро аст ва ма мехоҳем ки Гулдонабону ба ин посух гардонед. аввалан хоҳиш мекунем аз Меҳроб ки ҳамон қутии сеҳноки моро биёрам. ташаккури зиёд Меҳробҷон. дар ин қутии сеҳнок дар инҷа навишта шудааст: чашмонатонро мепӯшед, пӯшидед, фақат набинед. хоҳиш мекунам, агар ин қутии сеҳнокро кушода чӣ будани онро донед, мо гап надорем. Мекушам, меқапам. бале, Чеве? худатон кушоед, бинед ки он чӣ аст. Бозича, хурдания че? можно, шояд ҳамин чизҳо бошанд. Дилем дур рафтист. Дилем дур рафтист. Ягон чӣ набошам бугазам. кушода мебинед. дастатонро баред, чашмони пӯшида ва бинед ки дар он чӣ аст. Вай. Дилем шубаст. буроред ҳеҷ гап нест. Метарзам ба худо. ба фикратон чӣ аст? Мулоимак қурбақ. вариантҳо гуфтан гиред. чӣ аст ба фикри шумо? Резинка шай ки зинда шай. мумкин зинда бошад, Наметон, чашма уи мегӯям. мумкин сохта бошад. Бугирма издарнива. бале бароре, ту Метар. тамошобин бинад ки дар он чӣ аст. натарсед, худтонро ба даст гиред. ман ҳаминҷа. Мула. Метарзам я. Чӣ боша?
бароред гулдонабону наметавонам ба худо метарзам як бори дигар мулоимай ку бардоред чи аст вай хуб аст намегазад вай очаҷо наметавонам як ҷумла наметавонам гирифтам хоҳиш мекунам гулдонабону аку ин чизи як мор метава келас бароред мумкин келас бошад мумкин мор бошад мумкин ки мева бошад натарсед хурдан мегуфтам ма мебирорам тамошобин бисёр мехоҳад ки бинад ки дар он чӣ бошад гулдонабону қадар тарсида истодан хаку хотири мухлисон шуморо бардоред худтонро мардед шумо гуфтед ки ман мардакам мегуфтам ки хавмезам бардоред ҳами хелф тамом гиред аз ҳамин монед куҷоши чӣ буд чӣ ба буд фикрам пай бурдед чӣ буд чӣ буд ба худо куҷоши биёд мебинем дар инҷо чӣ аст вай очаҷоне дилам пай бурд дидӣ гуфтам келасай қирбақа гуфтам хурдане гуфтам ки не дилам уже огоҳ кард дар ҳақиқат тарсидед тарсидам ман худамам аввал дида тарсида будам суоли дигар дар ин ҷо чистон аст агар гулдонабону ба чистони мо ҷавоб гардонед мо ба шумо мукофот медиҳем 100 сомонӣ пул медиҳем агар надонистед маҷбуред ки 100 сомон супоред чистон чунин аст як ғор ду мучғор ду светофор ду думби мор болош алаҳзор чист намедонам ба фикри шумо чи аст бешармӣ аст не чӣ дар дили шумо пайдо шуд ба фикри шумо ҷавоби ин чист хеле чистон нест ягон ҷода ҳаст пример гап занед тахминан чи аст примерам нест чистон чӣ чистон чӣ хел охир як ғор ду мучғор ду светофор ду думи мор болош алафзор шармандагӣ хеле саволҳоро мада натиҳем ки ман наметавонам гулдонабону ҷавоби ин суолро чистонро надонистанд ва ман пешакӣ ба шумо тамошобин мегӯям ки нисбати ман санги маълумат ё ки таҳқир накунед ин ягон гапи бешармӣ нест ва ман дар барномаи минбаъда ки чистон ном дорад дар кӯчаҳои шаҳр бо мардум маҳз ба ҳамин чистон посух меҷӯям ва агар нафаре донист маблағ медиҳем агар надонист ман маҷбурам ки ба шумо ҷавоби ин чистонро гӯям ин ягон таҳқир ё ки гапи сахт нест як чизи оддӣ аст ки ҳама рӯза ҳамаи мову шумо ин чизро мебинем шоҳид мешавем ва худамон низ дорем чун барномаи мо ҷавоб ба комментарияҳо буд ва ҳама он комментариҳое ки мухлисон мехостанд ҷавоб гардонанд гулдонабону ошкоро ҷавоб гардондед баҳри мухлисонатон чӣ гапи ногуфтаатон монд ва шумо тайёред ки тариқи навор ба тамошобини мо гап занед барои мухлисонам ягон гапи ногуфтаҳо надорам ҳамаша гуфтагием як гурӯҳ духтаро дар москва дар муҳоҷирати меҳнатӣ кор мекунанд якташ мавлуда ном дорад ажилмасия мега ки апай гулдона мегӯяд мо бисёр шуморо дӯст медорем кае ки барнома кардем номи моро бигирем ман барои мавлудаҷон гуфтанӣ ҳастам ки дар куҷое боша набоша фақат сарбаланд хонаобод бошанд сиҳати саломат бошанд моро ҳеҷ вақт фаромӯш накунанд бо ҳамроҳии дугонаҳош бисёр духтаро дар федератсияи русия ба кор рафтагиянд бисёр мара тамошо мекунанд мара занг мезананд хайр модар ҳастанд ба ҳамаи ваё саломатӣ мехоҳам сарбаландӣ мехоҳам тезтар ба тоҷикистони азизам баргардам ҳатман мо қати шумо мешинем ташаккури зиёд ва ман фикр мекунам ки барномаи мо ҷавоб ба комментария буд ва мухлисон ҷавобҳои худро гирифтанд агар суол ва ё ягон секрети гулдонаро донистан мехоҳед нависед ва мо боз дар барномаҳои минбаъда гулдонаро меҳмони барномаам мегардем шоду фирӯз бошед салому алайкум бародаро дар канали Samo Official калонтарин конкурс сар шуд ногуфта намонад ки конкурси ин бародар ҳақиқӣ мегузарад ҳамагӣ 105 приз нархи билетҳо 2000 рубл ва 3500 билет дорад аз ҳама призи калонтарин медонед чи аст автомошинаи тамғаи Audi Q7 ва 6 мошини замонавии дигар марҳамат картаи Сибербанк ва WhatsApp ҳамин даврае ки шумо мебинед канали худи ҳамин бародар аст аз канали Меҳробпуро салом навиштанро фаромӯш насозед иштироки шумо бурди шумост